Сӯзишти дил, геморрой ва мигрен. Чӣ бояд кард? Сӯзишти дил ҳангоми ҳомиладорӣ бо зиёд шудани гормони прогестерон ва фишори кӯдак ба рӯдаи меъда алоқаманд аст. Барои сабук кардани он, ғизоеро, ки сӯзишро меафзояд, хориҷ кунед. Баъд аз хӯрок дароз нашавед. Дар ҳолати шиддати як қатор оби минералӣ ишқорӣ меошед. Геморрой низ ба гормонҳо ва фишори кӯдак вобаста аст. Агар пайдо шуд, ба проктолог муроҷиат кунед ва шамҳои ректалиеро, ки духтур тавсия мекунад, истифода баред. Барои пешгирӣ стулро мунтазам ва нарм нигоҳ доред. Ғизоро хуб ҷуфта кунед. Псилиум ва сабзавот истеъмол кунед. Оби зиёд нӯшед. Мигрен не ҳама сардард аст. Барои ташхис ба невролог муроҷиат кунед. Шояд масҷ ё остеопат кӯмак кунад. Агар ин воқеан мигрен бошад, невролог доруҳои иҷозатдоштаи ҳомиладориро таъин мекунад. Рӯзи ҳуҷуми мигрен беҳтар аст, ки дар хона бимонед.